Best Rap Stars Badik Dimogda Dushanbe Production Puyi Shamoloy Faizobodomo Best Rap Stars Records Tarkiyori kadигире ҳома кадам ҳалола да шаҳраки Файзобод садқа мешам да шамолат я бор тарафи танкарои кини шамолот табои ура ҳис кунам гулзор мекунам раҳо табайни сивучан ҳазор мухлисе мара мешнава мегум ғамша намехрам дурӯғ мегум вешнама агар не мурдагиям да ҳасрати дидораш айсата синат болоҳай ӯ да хандаи ёраш идофи репам барои дарди мухлисам нестай барои ти бевафо ки ба ханда гӯш кадестай идоф дига хемисраҳо медрояд да гӯшои ту дарди мара нишона мета наушникои ту тоқа овозомая мисраҳои ғамангезам дунё баларзамия ғамомада болош резм фарқ байни маву ту ай осмон то замин ба дорзуи ма тоқа туву ё сину ё самин ба ҳарки ёрӣ кади рафти маолиям ёри туям иқадихта зори маҳай неки ма зори туям чанд қадар нафрате дорум дӯстдоримай ӯ зиётай баъди гӯшиқи мӯи зарду чашмои сиётай ту бихалма ба гирья шабо ма рӯз кунам ту хушбахшама да байни бадбахтиё рӯз кунам ту бугӯ ма безорам ма мегум зори туям ту шу дори фикр мекунам олиям ёри туям касе ҷота намегира ту хавотирам нашасинад зангира қади ту дӯст намедора занша ту касе ҳасти ки дилма қатид гирифти бурди ту касе ҳасти ки да дохили дили ма мурди ӯ касе аст ҳама духтара да назарам шум кад ӯ касе аст ки рафтак ҳаёти ширин машҳур кад ӯ шукад не ки ваъдаш то охир да бари ма буд ӯ очаи ё сина ё самини зани ма буд орзуи ма буд ё кӯдаки ширин будак очаи ду кӯдаки зани ма шидақи будак ки имрӯз нафрати ма дунёра овард ба ларза имрӯз ай садои ма дили дилрабо метарса ки яке фош мекунам сири байни ҳардумона нашани шарафи ӯ най ма мемона кӯдаки дасту буда тарафи ки рафта боша чашмаша хишту нигоҳ кун аҳмият бите хоша як сида байни ма ва ту мемона абадӣ бисёр чизора нагуфтай олии маҷнуни бангӣ ту хиёнат кадиву я бор ёдам накардӣ ҳама репон ба номат буд як таша аз ёд накардӣ бадик дига ба алам наменависа репоша дили ошиқи ма ту да нагуфтай хелага боша ором нест